ман мушовири девони амири давлати Кувайт, раиси фонди байналмилалии хайрияи исломӣ, намояндаи дабири кулли созмони милали муттаҳид оид ба башардӯстӣ доктор Абдуллоҳ Маътуқ Ал-Маътуқ мебошам. аз вохӯрӣ бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон хушҳол гардидам. мо ба ҷаноби олӣ оид ба масоили рушди нумӯи ҳамкориҳои дуҷониба дар соҳаҳои хайриявӣ ва таълимӣ суҳбати судманд анҷом додем. бо боварӣ гуфта метавонам, ки ширкатҳои хайриявии бо нуфузи давлати Кувайт омодаанд, ки бо Тоҷикистон ҳамкорӣ кунанд. барои ин роҳбарони ширкатҳои хайриявии давлати Кувайт рӯзҳои наздик ба Тоҷикистон ташриф меоранд ва бо шароити мусоиди сармоягузории ин кишвар аз наздик шинос шуда ҳамкориҳои нав барпо менамоянд. умед дорам, ки ин сафари мо бисёр бобарор мешавад. мо аз таърихи бою ғании миллати тоҷик ва фарзандони борунмарди он ба мисли Муслим ва Эмом Бухорӣ ва муфассирини барҷастаи олами ислом шинос ҳастем. мо ҳеҷ гоҳ аз дароз кардани дасти кӯмак ба мардуми шарафманди тоҷик худдорӣ намекунем ва барои рушду густариши муносибатҳо аз тамоми имконот истифода мебарем. ман аз номи худ ва мардуми Кувайт президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ва ҳайати ҳамроҳи ӯро ба хонаи дуюмашон давлати Кувайт хайрамақдам мегӯям. кишвари мо барои анҷоми корҳои хайр ҳамеша омода мебошад. мо имкон дорем лоиҳаҳои истеҳсолӣ ба Тоҷикистон пешниҳод намоем, ба монанди сохтумони донишгоҳҳо, обиёрии заминҳо, бунёди кӯпрук ва хобгоҳҳо барои мактабҳо. ман ҳамчун раиси ҷамъияти ислоҳ иброз медорам, ки ҳамаи ширкатҳои бо нуфузи Кувайт барои ҳамкорӣ бо ҷумҳурии Тоҷикистон омодаанд. мо аз рӯи ақидаи муъмин бародари муъмин амал менамоем ва омода ҳастем бо бародарони тоҷики худ дар роҳи бунёди коргоҳу корхонаҳои муштарак мусоидат намоем. ба андешаи ман сафари расмии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ба Кувайт барои ҳамкории дуҷониба як такони ҷиддӣ хоҳад бахшид. ман Аҳмад Саид Ҷосим, раиси ширкати молиявии хайриявии Кувайт мебошам. ман аз имкони дидору мулоқот бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон бисёр хушҳол гардидам. зимни вохӯрӣ мо масъалаҳои густариши муносибатҳои ҳамкории ширкатҳои хайриявии кувайтӣ бо Тоҷикистонро баррасӣ намудем.